ассалому алайкум бодарҷону салом ҳама подписчикои Автолайф даст фурӯ бастам дар хизмати шумо. Инҷо канали Автолайф. Гаптон надорум барои дастгиритон, не ки як чиз гаини хафаем. вақте ки видеоро мошинбозиро мепартоем, ин нарх қиматай, иши хелиай мошини нормали муни мегем ки қиматай арзон шай муни мегем мусрора напартоен. мақсад як чизай бодарҷону, мошини соз ҳеҷ вақт арзон наметад. ҳамин мардагури Карола, Кемри мисол ҳамин мошину хоҳишманду ашмо бисёра мо бисёртар сиёнкаем ки мепартоем. Карола си ҳамин созиш бодарҷону ҳеҷ вақт 120,000 кам нест. Иска америкашки мисол састани зуруш 120 боло 130 140,000. Кемри дишам ҳам хеле ай мисол 120,000 боло. ҳамун мошинои шумо мебинед мисол арзонан афгорану хуб гарени корошон мисол 95,000 100,000 Кемри дира мемона, то як 10-20,000 да он мошин расход мекунӣ. шумо масалан мошина хушрӯ аҳамият битен ҳама ҷиҳата ай пеш барем бибинем баъд мисолро савдош кунем ки ай чӣ кунем. ин мошиное ки мисол дар мошинбозора ягон хеле представ кунем бодарҷон ки састайниҳои зури зур шама мепартон. хеле афгорош бугӯ ба он мошинбозор ҳам намерасад. мисол пура мардаме ки мисол мехараш арзонтаракуша неки кор бисёр дора. ба ҳамун хотир як чиза нофаҳмида чида кор гапои қапи ана ту мегӯи нарх мисол арзон шидагай и хеле шидагай ҳо мошине ки састяниш безебай арзонай, мошине ки састяниш зурай мисол ҳеҷ вақт нархаш арзон намешава бодарҷон. ба ҳамун хотир хушрӯ аҳамият битен. ана иншоалло ки ман кӯшиш мекунам ки бо ман мошинои соҳибои мегӯм ки соҳибои мошина ки мақсад бодарҷон нархҳои дастрастар арзонтара кунем. мега 10,000 қиматтараш монем. мегӯм ман чӣ ба 10,000 қиматтараш монем ки мисол я нархи охир шабу ҳам клиент ҳам зангт бизана бага хака ҳо дараст. ба ҳам хотир бо ман қайшон савдо мекунам. як чиза нофаҳмида мисол чида кор гапое ки яка итали мошино қимата напарто. ҳамин агар Opel-то мепартоянд ё ки як мошини арзонтар партоянд мегӯянд ки яка мошини арзон напарто. ба ҳамун хотир мисол ман кӯшиш мекунам як мошинои ана нормал ё хака ҳамин нормалиш мегӯем ҳамин сечкае так чия ака астраҷи ҳам хадавай дахмо сечка Кемрида Карола ду сева ҳам хеле мошина. ба ҳамун хотир мо ҳам кӯшиш мекунем бодарҷоно ки ана дар хизмати шумо бошем. ҳар як мошине ки шумо гуфтагем ман кӯшиш мекунам ба навор бигирам. саломат бошед. худованди меҳрабон ҳаматан нигаҳбон бошад. ба дасти пир биен, ба кисаи пир мошинои беҳтарин бихарен. ҳамин мошинои 30-40,000 нева 100-200,000 бихарен. дар ватани азизмон кор ба фаъолият кунем, бихӯрем бигардем. худтон эҳтиёт кунед. мегзарем ба тамошои видео. як чанд мошинои беҳтарин ҳастай. иншоалло бо рӯзи шанбе ва якшанбе мошинбозор навори нав мешавад. мегзарем ба тамошои видео. дастгирро фаромӯш намекунед. максиман ҳама каса лайкора бизанед. мегзарем ба тамошои видео. 2011 сол бодарҷоно Кемри д XL Америка фул комплектатсия. ҳуҷҷат утилизатсия ҳамаш яксола нав кардагӣ абиёи моториш дувини май. хоҳишмандои Кемри ду бисёр наим барои шумо тамошо кунед мошинчара. касои да маъқул меша номро акарам мемонум. ана ме бу мошинаи пеш мебинед бекамвуди ай мошинча. ина 4 та балони нав диско қатъи бекамвуди. так бесключавой дора ина. так салонаш сери свет буда мебини қатъи. хуб салома тозагӣ шавидин чӣ хеле тоза ивада. хуб лу кондиционер ҳама навош кор мекуна. поликошан мондагӣ кожур шавидин ки ягон ҷой хеле сарапина надора. бо маълумае ки тозаи хушрӯи мошин гаштаги. ин аgar хафон бинеш бодарҷон. камера монитори раднои қатъи. ин аgar тарафам бинеш. хуб нархшак чанд сомаш гуфти яка ки нархша 139,000 сомонӣ. харидори конкрет набоша иншоалло бо муомилаи назм мешавад. 901 20 25 01 номерои соҳиби мошина. маълумоти бештара барои шуморо метавонад бодарҷонам. ҷа магазини Автолайф барои тамоми маркаи мошинои шуморо ман чихолу полик дорум. доставка барои подписчикора бепулай
поликоё пела диден барои пело ай полико барои мерседес дору сечка 210 кузов то 211 меша ҳамаи светошон аст шхолои кожни аликантара масачкои оригинал зималета хуб ин ай барои кия K5 Optima Sportage ҳамашта меша Lexus RX дам аст эй бача худат медонӣ ки ҷо биёй ҳатман ба Автолайфа биё агар омада наметонӣ WhatsApp да бинависон суратҳоро каталога равон мекунем зинда бубин дастафкаш мекунем мерава саломат бошен мегзарем ба тамошои видео Марама Toyota Fielder бародарҷоно солаш 2014 хайо солои навай ҳама шахтон хуб медонен растамош кашидаги утилизатсия дора якними гибрида гарин расходаш камай ина партоникои пешқафош кор мекуна хуб салон шоз мегӯм салоншам як тамошо кунем 4 та балони нав ина диско хати гибрид так безключавой дора стелников гарм хунук мекуна ина стелникош латаги будааст ягон ҷош ягон сарапина надора диден 4 дараш электропакет тарафа мултирул хуб ина коробка монитор бекам будие ягай тарафа мобилеш бародарҷоно хуб 45 минут яка мега ки гибридаш кор мекунам 45 минут мега кор накард нагиранд мошинчара ина ҷошон айден кран карбоновия тараф хати обшивкао пеши торпедаша ҳале бекам буди нагай хафон бинеш бародарҷоно хуб ин тари бо никелни дора бисёруш надорам ҳамё дасе вай доран комплектатсия дора ки фарқ мекуна кузуфошон 118 000 сомония номероя кара мемонум занг бизанем бародарҷоно хайдори конкрет набошем муомилаи нағз дора хай бо мен мошинаи пеш мебинем 918 80 80 15 номерои соҳиби мошин я растамошка дора утил кадагай тамом хай ҳуҷҷат номоша вақтхон туурӣ мекунем агар хайденаш марамат бародарҷоно Kia K5 срочно фурӯшиай вагон 2015 сол авио мотораш д яка мега ами харидори конкрет набоша мошина то дайн дари хонаша мебарам усто биёра любой наон проверкаш кунанд Россия буган Россиян мебарамаш бе проблемай 2015 корейский вариант авио мотораш д мешидаги нахиш то ҳуҷҷат ҳамаш бародарҷоно 108 000 сомония тамошо кунем мошинчара 4 балона диско хати безключавой панорама так ина салонаш кожни салон сидельнико лифт агай тарафа бинен хуб старстопай абагреф дора хуб ина мултирул ҳама навошқои кор мекунад охлаждение доштааст панорама дар ин салон ягон кор надора бародарҷоно ина хуб ин агай тарафа бинем дастрош найбадай хайдори конкрет набошаи бачаи хели сасияни зур бахви ягонҷо намеёвем ин ами қадар мега проблема дора дидем парктоникои пешқафо ҳамаш кор мекунад дагулуштира будааст америка будами америкая бо ма корейс будам америка будаа хуб номеро ака ҳаст ҳози мемонумаш касои да маъқул мешам бием бо мошинаи пеш бинем так номерот амияя чанд 200 20 88 12 марамат бародарҷоно ами имрӯз рӯзи кемриои 6 будааст хуб чанд таона ҷабанавол гирифтем бо ин аёш солои наваш 2021 сол европа декалида будааст бародарҷоно авио мотор дувними гибрида беҳад расходчон камай автосалон нозада бекам буди ҷама ҷо шахшу банавор мегирем тамошо кунем хуб парктоникои пеш свеча хехтон дидесен 4 балони нав диско хати салон шак мегирем бинем
خب безключавои доступ. Ина. Кожни салон монитор одной. خب 81 газо пробег дура. Салон сиё. Ана салон шак бинем. Ден салон шак чӣ хушбака. иншалло ки муомилаи нағз дора. 320 320,000 муомилаи нағз дора. хайдори конкрет набоша ба даро мегӯяд ки муомилаи нағз дора. нагай тарафа мемошин чара. Бибин. 05 да камтар торик мия, як да бигирем наздиктар меша. тай наве сайда. номеро якара мемонам кадомиш ки маъқул меша ба дарҷоно. хоб 987 77 25 90. айшам 2021 иш фул комплектация 340,000 сомонӣ бародарҷоно. ишам дикалида. хоб парда марда хеш туркои қафо так дивоними гибри патроникои пеш нади абисовкаи ам фарқ мекунад. аю дига хел буд растой так дискош аби дискош ам фарқ мекунад. 91,000 пробегаш ям вообще хушуй бадаст. салон шабинен мошаллоҳ ба ин нархиш бодарҷоно 340,000 сомона. иша муомилаи нағз дора. ҳамин харидори конкрет набоша. иншалло ки муомилаи нағз меша. номеро яка ҳастай ҳарду шами якай кадомиш ки маъқул меша занг бизанен барои шумо бо маълумоти бештара метам. 340 та уш 320 та нагай тарафа мебинем.